алейкум. Салом алейкум. Шуда каман. Иҷа шитая? Инам якама бекори 10 та бесум кинам бекори. Шумо чӣ? Ман бекор бесум ҳамҷа шитем. Чикор кунем дига? А бача нестаем кор бем кунем. Лабой кор мешавам, кор боша мешавам. Да як кор аст, яки маъқул наша хафагари байну нашава. Не, ам сумета кама. Ва сумета. Тамом занг бизан меша, лабой кор меша кама. Сумета тамом. Э бача, ба як хафа наша айма. Не, ҳеч намешава кама. Неки сумш ду тақсим меша. Али ган тамом. Занг за тамом бача. Ай бекори да соза да кама. Алло, сози ака. Ака, ҳами шумо сар я одам чанд сумете? Ака, ози адреса роитон метим, ака, биен як кас аста. Ози миоя ина. Тамом ака. Ду тақсим аст. Гам нест ака, ду тақсим. Салом алейкум. Ака, худ занг задӣ? Ова, ова. Ин ҳами бародара. Мия? Ин Ҳаҷимахонҷон. Э бача, ҳеч ки қабдан. Э ака, ман ҷой мара. Гарани хушро фурӯшидамата, ӯ хизматай дусола татай попо. Якта мусулмонам чи? Аҷаб номардҳо дорад замона.